Раҳим Продакшн. Янга! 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 Ку бачаҷон, бача. Янга будане! Лабай, лабай. Янга! Ҳа, лабай, лабай. Янга! Ҳа, ҳа. Э, бас омад. Янга! Ҳа, ҳа, ҳа. Янга! Ҳа, бас. Янга! Нағзи хубе? О, Янга! гав задестезан. Гов сигарет мекашам. Чия? Гов, гов сигарет мекашам. Кадом гов сигарет кашида буд? Гов, гов сигарет намекашам. Намекаша, гуфтум намекаша. Бра гум шай. Янга, Янга! Э, гуфтум су. Аниқ намекашам. Аниқ намекаша. Агар не будам. Куҷо будавам? Оғоли сӯхтаистам. Ай, ку дафшон су. Салом алейкум, тамошобинони азизу гиромиқадри канали Раҳим Продакшн. Ҳама гуфтанд, шумо барои чӣ розыгрыш намекунед, яъне бозии бурднок ҳам хелас. Мо розыгрыш намекунем. Чӣ ба мо намекадаем? Ба наздикӣ. Да, мо ба наздикӣ тасмим гирифтем, ки розыгрыш кунем. Реки рости гап, гап дар сари ҳамин ки мо шароит мо ӯ қадар хуб набуд, ранги сайтҳои престижный мо натонистем розыгрыши баланд карда, ранги мо камбағало дар розыгрыш кардем. Розыгрыши мо бесомон, бесумай, бепулай. Дар уҷа шумо метавонед, ки чӣ кор кунед? Ба канали Раҳим Продакшн медроен, дилдилака меҷиқен, лайка меҷиқен, обуна мешен, подписаться мекунед, ба инстаграми Қош ТВ, Сараҷон 958 ва ба инстаграми анами апаи меҳрубони мо Ганҷина. Чӣ ном дора инстаграмтон? Ганҷина Бону. Ганҷина Бону медонед, лайта қошқатӣ мезанед. Тӯҳфаҳои бозиҳои бурдноки мо: якум, харгӯши бо номи Лайка аз Ганҷина Бону баҳри шумо ва призи дуюм аз номи муҳтарам Қош пешниҳоди шумо мешавад. Ҳозир дар кадр мемонум. Ана яке аз сюрпризҳои мо: бизи шохчингак қатӣ як чӯҷаш. Ина марҳамат, пешкаши шумо. Як нокияи билайни дига ай тарафи спонсори мо Чилла подарка, айфони тоҷикӣ. Марҳамат, подписаться лайка фаромӯш накунед. Мегзарем ба сюрпризи гарени. Бародарои азиз, ина бо дар призи мо як призи дигар: мирғи ҷолаҷола бо 16та чӯҷаш ай номи Калмирғҷон пешниҳод карда мешавад. Як мирғи ҷолаҷола. Ина, бародарои азиз, ай номи Раҳим Продакшн як гусолаи холдор подарка баҳри шумо. Классу дилдилака фаромӯш накунед. Ногуфта намона, бародари азизи ман, ҳамин гусола насиби кӣ мешава? Ай ҳамун подписчикои мо. Гуфтем, ки розыгрыши мо пулакӣ нестай, ройгонай. Салом, дӯстони азиз, инак тӯҳфа, шоҳҷоизаи анами розыгрыши мо 200 000 подписчики Раҳим Продакшн шавад. Ман ҳамин шоҳҷоизаро ба шумо туҳфа мекунем. Ана, дӯстони азиз, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн, мардуми ғариб нони очагина на очам ай чагдон кан. Ҳози бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегем. Ай сари гурӯҳ аввал зан нуна намешканам. Аввал ҷада падар тай, аввал ай сари падарат иё ҳами хелана хушон мехӯрам, ага падар да мумкин. Падарҷон, бишкан. Ина и раҳматӣ ай акай чила. Раҳматӣ инсони хуб. Шуштай, дастом ноштай. Бишканем, биё, и қадар бишканем. Қаторак бесинам акаса. Бишкан, бишкан. Чала мегӯй, нуна якум бор хӯрдеса. Нуни гармай тақсим кун. Нуни гарм- Ҳама шербачаҳо да тақсим Қадар кунем. бишкане, тақсим кун. Бишкан. Ки браса. Ҳамашон да тақсим кун. Тақсим кун, битешон, нуни гарм аст. Просто классный, бомба. Нуни гарм аст. Бишкан. Нони очаги. Биё ки, Тоза. пеш би. Таки нуни гарм ай бигирем. Бо оби сиёҳ. Ай дасти ма биги, нуни гарм. Ай. Гирифтӣ? Қаб. Ки? Додарҷон биги. Исупҷон, пеш биё. Биё ҷа. Я мо барои Аллоҳ ба хотири вай кардем, ки модари меҳрубони мо, модари акай Раҳимҷон, ба хотири мо меҳмонон мо сухан кардем, ки нони тоҷикӣ очагиро беҳад ёд кардем. Дар дедони очагӣ бо нони тозаи осиёбӣ кардан пешниҳод. Иш ҳаққи ғарибачоай. И ҳаққи май, ман мебарамш, ҳаққи шай, ҳаққи шай, ман мебарамш. Я нуна диди, на бо бачака. Я нуна диди, чанд каза расид. Мега ки эне гишна э ҳай шш шш. Дар хона 16 бачи дига дора, ирамон мебара. Бачаи ма да нун доде, не? Не битеши, ҳаққи шай, ман мебарамш. Ман шаб то рӯза нун пухтам, е ҳаққи шай. Ҳаққи шай. Нона ҳамаша хӯрдан, гамша камерачиро наметену. И ҳаққи шай, ман мебарамш. Духтар ма бурдан, нимкола кардан, овардан, ҳаққи шай. Кика? Э, акай Жабор, акай Юбир. Жабор, шӯхӣ мекунем, дӯстои азиз, просто тақсимот кардем дар ёдам зад. Зинда. Нони бамаза. Ҳаматагон сухани пас баланд бошад. Ҳама каса зинда бошед, мардуми ғариб. Худованд ҳама вақт нигаҳбони шумо бошад, мо бо шумо зиндаем. Ина бародаро, я мавиза 40 қаландар хӯрдам бо ина, братишкаҷоно. Инҷа биё, ҳама каса сразу як сурат бигир ба ҳамин шаб. Биё, ҳаматон инҷа биё. Ҳама каса. Ҳаматон биё, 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 як сурат. Сразу, сразу, сразу. Зинда бошен, бародарони ғариб. Зинда бошен, ина навасои муҳтарам қош. Зич биё, зич биё, зич биё. Ина. Зич биё, зич биё, зич биё. Братишка, биё, нона бигир. Ина. Ҳама каса бесен, ҳама каса бесен, аз суратон бигирам. Оли исм гардон. Ира мо ягон ҷоша намебарем. Ҳоли бисёриҳо ҳазор раҳмат мега, акай Раҳими, хеле бо байн дори нафаро пайдо мешавад, ки э бо нуна тақсим кардено, оли барои просмотр, бо барои пул кор кунем. Оли бисёри одамо комментарио ҳар чизое чӣ менависонанд. Касе чизе меган, намеган, дамо. Чӣ газ хати мезанумша, бугӯ. Бародаро, Ма чӣ газ тамги? Ҳама каса зинда бошед. Лайк, комментариҳои хуба фаромӯш накунед. На да фотиҳаш кардем, да як духтарак задем. И комментарий баъд нависон, заданша. Зай, пли қалина хурдай па. О Чилаҷон. И гӯшт барои чӣ боша? Гӯшт? Ҳа. Барои ҳамкорон. Барои чӣ, чӣ маъракай? Туй аниқ ши? Туй. Аниқ ши? Аниқ ши туй. Бая? Маслиҳат мекунем. Чӣ маслиҳат? Барои туй охи. Барои туй? Ава. Э не. Арӯса ёфтӣ? Ёфтам. Ай куҷо? Ай худи Регара. Ай Регар ё? Ай Регар. Маъқул кард? Дар шоҳиди бачаҳо кай туя мемонӣ? Короче, дидем. Арӯса дидам, рафтам, дидамша, маъқул кардам, короче. Бигир нира. Маъқул кардем. Ё бачаҳо Короче, бигзарем. Ай бари акай Қурбонош бигзар. Байн тондамо. Раҳмонурраҳим. Ина, акай Қурбон, як дуош метӣ барои туюш? Оли аввал ташкилия мед, аввал пешаи. Ана худовандам бародари моро хушбахт куна. Ана ҳазор раҳмат барои инам одамое ки аҳли гурӯҳи мо дастгирӣ карданд, суханои моро не нагуфтанд, ай барои мисол дар роҳи ризои Худованд анами Чилаҷона дастгирӣ карданд. Ина сабаб шид ами видео, ки Чиларо ҳамун духтарак дид. Шукри Худованд, чӣ мегӯянд, ҷуфти худ ча ёфт. Худованд ҳами орзу дорем, ки хушбахт шава, ҳами оиладор шава, мо дар туш дар хизмат бошем. Ҳамин бародари мо, ки сабаб ҳами касби мо шид, Худованд аҳ канда набошад. Ҳазор